салому алейкум дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам. Бардорои дурназида шерои нар созен тинҷен зиндаги авлама хубай ҳамеша сарбаланди хонобод бошен дӯстон. ана имрӯз 13 августи соли 2026 ами дар сомонаи мо дӯстон хона арзон аст назар ба дигар каналҳо. ман медонам ки дигар каналҳода шумо ҳам то мехӯред. рӯи хотири комментария шумоай комментария мисол овардагим ҳатто бардоро ана навор мана навор тамошо кунед ай аввал то охира. меҳмоное ки наомадед хоҳишмандам оста оста лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. баъдан барои қабул рекламаи шумо хона доред бардоро фарқ надора аз дур наздик ҷои бошад илоҷ карда рафта аз наздик видеонавор мекунем барои бинандаам чикор мекунем пешниҳод мекунем дӯстон. биёед қиссаро кӯтоҳ мекунем мақсад аввалӣ тамошо кунед навори мизара. элони якум мегзарем дӯстон. бинен элони якум мегзарем касе насиянаш неста як кофичаи талха тайёр кунад бизанад баъд ба 1000 навора тамошо кунед. дар киҷо ҳам хеле квартира дидагем дӯстон. як комнатага 32 метри квадрати дар ин шаҳри Хуҷанд дӯстон дар ошонаи аввал иборат аз як ҳуҷра 32 квадрат дар 32 микрорайони анамин шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 265,000 сомони люкс квартира. мақсад шумо бардоро ами хона нуждатса надорен сум дорен партофта бимонед бардоро харида шумо дар кор мешавад. фақат пешниҳод аз мо хоҳишмандам аками лайкора фаромӯш накунед. меҳмоное ки наводе обунаша ҳатман дар шаҳри Хуҷанд аст. мактаб мағоза ака бардорои Хуҷанд хито медонед ки тарафи обод аст. ҳамон ҳоҷатхонаш не ки ягай аз сабабе ки квадраташ камтаракай дӯстон. 32 метри квадрати. рақамҳои 036 61 охириш бошад 4-5 акамон WhatsApp дорад. марҳамат алоқа кунед рафта агар илоҷ боша харидор кунед. ҳама ҷои ватан ватанай дӯстон. хонаи арзон ки ёфтен зиндагиро давом кунед. квартираи фурӯши дӯстон элони дигим аст. ин дар Хуҷанд аст боз. инаш бошад дар 34 микрорайон назди Амидда. хуб иборат аз ду ҳуҷра дар ошонаи аввал 63 квадрата 475,000 сомонӣ гуфта истодан. люкс квартира бардоро 63 метри квадрати 475,000. рақамҳои 927 55 0011 акамон номерои дастиш кор мекунам. метавонед ки номерои дасти ака занг бизанед. роуна бардоро 63 неста яква ами 62 аз 7 метри квадрати 34 микрорайон. доми 14 блоки беда хулоса датасквазнӯ дорад вариантш. хуб бардоро азиз рафта аз наздик бибинед. техпаспорташ ҳаста дар масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ оформлаеш бошад через нотариус мекунам мета ба номи шуморо касе ки мисами харидорӣ кунад. агар элони се мегзарем дӯстон. хуб боз квартира фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дӯстон. инш бошад дар 30 микрорайон. хуб иборат аз ду ҳуҷра дар ошонаи сеюм 63 метри квадрати 30 микрорайонда. люкс квартира бардорҷоно дар ҳамин шаҳри Хуҷанди хидмон. хуб дахид мега ҷавоб метам мақсад дар масъалаи таъмираш 100% ягон хеле дубликатшни анат хеле бимутонака бардоро ҳавои сохтагӣ неста қонуну қоидаш хати медироен зиндаги мекунед чотка. техпаспорт ҳастай бардоро азиз. рақамои 998 07 37 77 дасти яка кор мекунад 520,000 сомон дар ханами квартира. мегзарем ба элони чорумон. хуб боз квартира фурӯши дӯстон дар Ҳисор аст. дар Ҳисор бардор азиз. Ҳисор аз Шанбе халаи дур нестай. хуб максимали гирем 10 километр дуртаркай. хуб дар Ҳисор дӯстон иборат аз ду ҳуҷра дар ошонаи чорум ба шумо лифтам пашти дар кор намешавад. не ки лифт дора бардоро дар доми тачплов аст. дар доми тачплов 51 метри квадрати 470,000 сомони люкс квартира гуфта истодан. рақамҳои 018 0505 охирш бошад боз 05 хулоса 018 305 марҳамат занг зан када. дига чиш монд? масъалаи осиёча бигум агар бардоро хитон ба чашми сар аллакай дидесинги чӣ хеле ҳолат дай. лифт дорад доми тайёр хаким чаткази нами. элони панҷум мегзарем дӯстон. боз котлован хулоса дар душанбе дар наздики корвон аст. ноя фирдаси дохил мешавад. иборат аз ду ҳуҷра дар ошонаи даҳам. таъмирш бошад айни ҳол ҳисоби 0. мақсад коробка кардагиаи халос 73 метри квадрати 350,000 сомонӣ гуфта истодаанд. рақамҳои 870 32 68 86 номери WhatsApp ака чӣ кор мекунад бардоро кор мекунад. срочно бояд савдош ки намега бардор азиз мақсад кредит намешавад беҳуда хулосаи гап ки вақти хитона сарфа накунед занг назанед масъалаи кредитӣ нестай дӯстон.
фақат пули нақд бошад. халос. Ака баъд аз гирифтан боз хато накунам, таъмира идома намедиҳед. Эълони шашум мегзарем дӯстон. Дар ноҳияи Вахш дар кӯчаи Исмоили Сомунӣ 83 як хонаи 3 ҳуҷрага ки дорои 4,8 тиқи замин аст дӯстон. 4,8 тиқи замин дорад. Бо нархи 375,000 сомонӣ гуфта истоданд. 375,000. Рақамҳои тисел ва ҳам дасти ака 930 08 73 охирш бошад 74. Марамад занг дем. Дӯстон, ба маълумоти шумо барасонам ки касе ки мисол хона дорад, агар ба яки ман тез савдо кунам, дар аввал ва ҳам дар охир номери ма ҳаст. Дар WhatsApp шерои нар муроҷиат кунем. Насиб бошад илоҷ карда ё ки хатон равон мекунем ё ки ман мерам хонаҳои шуморо ҳам савдо мекунем. Аз нуқтаи назар чӣ хеле бошад ё ин ки не таъмираш. Эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. Боз хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат аст. Дар деҳаи Баҳор. Нама бинед чӣ хеле зебо. Дар деҳаи Баҳор дӯстон иборат аз 3 ҳуҷра 6 сотиқи дигар замин дорад. 3 комнатага 6 сотиқа бардоро 390,000 сомон гуфта истоданд. медонам бардорҷоно дилотон гирифт аз сабаби ками хонаҳои на он қадар ба таъмир арзанда ё ин ки ба нархаш арзанда бе таъмир нарх навора қимат гуфта истоданд. ки интихоб аз шумо ҳаст. Шахсе ки мисол падар бобон мегам ҷазинагаga хона мегирем аим тараф 390,000. рақамҳои 003 88 охирш бошад 201. 201. WhatsApp дора акаунт маромад занг бизанед. Эълони ҳаштум мегзарем дӯстон. боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 аст. дар калхози Первои Майш ноҳияи 5. ман аз 5 рости гап ҳамкурсам доштам. хоб иборат аз 3 ҳуҷра 7 сотиқи дигар замин дорад. ҳолати хона сасянира дароноша хатон бардорҷоно бибинед. люстр мондагии 570 сомонаи нархаш анамо ҳозир. чиқа ки хатон диден 370,000 сомонӣ нархи анамин хонара гуфта истодан ки иборат аз 7 сотиқ замин аст. 3 дар хона дорад. рақамҳои павилёни ака WhatsApp ака дасти ака 918 ва 82 65 80. марамад метавонед ки шумо дӯстон занг бизанед. рафта ҳастанд. кухни дорад. ҳама ями барои зиндаги кардан хулоса гап ки обод карда якам. эълони наҳм мегзарем. бардор ака комментарияш шумо бинед дӯстон. ассалому алайкум. ака ягон хонае бошад дар ҷои обод боша гуфтааст. аз ноҳияи Родакӣ ё ин ки аз ҳисор. ина марҳамат то ба нархи 150,000 125,000 сомонда маш мода хона пешниҳод карда истодам. айни ҳол замини бошам мехарам мега 2 ҳуҷра дорад, 2 комната аст. 2 сотиқ аст дӯстон. инсон бехато намешавад. наханде шерои нар 125,000 сомонӣ нарх дар ҳисор аст. дар деҳаи Уртабуз тарафи Шарорада. рақамҳои 3010 68 23. акамон WhatsApp дорад. бардор азиз, такси маршрутка меравад то нами политехникума ҳастай айами Уртабуз дӯстон 10 километр поён. хулосаи гап срочно агар харидор бошен ина марҳамат занг бизанед. 125,000 сомонӣ. эълони даҳм мегзарем. хайки ӯ ҳам дилтон нагирифт бардорҷоно. ина боз аз ноҳияи Рӯдакӣ пешниҳодтон карда истодам. хонаи 150,000 сомона. хоб ози машмода мефаҳмонам дӯстон. ин ҳам хеле хитон метавонед ки тоза озода нигаҳ бидоред хонаҳои хитона дӯстон. бибинед ака ана иҷа бошад ҳаммом аст. ана ҳаммом аст дӯстон. 150,000 як комната 1 сотиқи замин дорад. рақамҳои 910 15 дорад. ина бибинед ака ӯ қадар суми намеравад. ин хонам нархи гарона надорад. ҳамомаш ин хел набуд дӯстон. мо барнома қатъи хелиш кардем. аслан гирем ҳамом ин хеле бардор. камтарак маблағ мерава ва яди кафилак камтарак расвор. хитон обод мекунед. хонае ки арзон бошад, камин таъмираш аз нуқтаи назар безеб бошад, метавонед ки харидорӣ кунед бардор. ба охири барнома расидем. ягон гапи паст баланд зад бошам. узр обу нашавед. ҳатман меҳмоное ки наомадед ва баъдан барои қадр якам зуд савдо кардани хонаи хид бардоро дар WhatsApp ё ки имо ва Telegram метавонед муроҷиат кунед. мо дар хизмати шумо ҳастем. подписчикои муҳтарам, ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. навро тамошо кардем. ростӣ ман миннатдор. то наврҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо. авачамо лайка назаде баҷоғи хилака бад мера бира.